ҳамлаи Русия ба Украина ба кишварҳои Осиёи марказӣ бетаъсир намонд. ҳар яки онҳо бо Русия шарики асосии сиёсӣ ва иқтисодӣ мебошанд. ин кишварҳо аъзои чандин эътилофи минтақавӣ ҳастанд: созмони ҳамкориҳои Шанхай, иттиҳодии иқтисодии Авросиё ва созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ. таҳримҳо алайҳи Русияро сокинони Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон хеле зуд эҳсос карданд. таъсири таҳримҳои ғарбро аз ҳама пеш муҳоҷирони корӣ ҳис намуданд. тибқи маълумоти вазорати корҳои дохилии Русия аз соли 2021 дар ин кишвар ҳудуди 5 миллион нафар аз кишварҳои Осиёи марказӣ кор мекунанд. бонки ҷаҳонӣ менависад, ки интиқоли пули муҳоҷирон тақрибан 31% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Қирғизистон, 26% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон ва 11% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Узбекистонро ташкил медиҳад. ба далели ба таври густурда баста шудани ширкатҳову корхонаҳои гуногун ва вазъи мушкили иқтисодии Русия, дар ояндаи наздик бештари муҳоҷирон метавонанд бекор монанд. зиндагии онҳое ҳам ки ҷойи корашонро ҳифз мекунанд чандон хуб нахоҳад буд. албатта шояд маошашон ба пеш бурдани рӯзгор кифоят кунад, вале фиристодани маблағ ба ватан мушкил мешавад. дар ҳоле ки мақсади муҳоҷират ҳамин буд. бар илова, бинобар ҷорӣ шудани таҳримот дар Русия, низоми пулфиристӣ вайрон шуд. содироти асъор маҳдуд гардид, барои иваз кардани пул фоиз таъин карданд. маблағеро ки муҳоҷирон ба хешовандонашон мефиристоданд, дар дохили кишварҳо сарф мешуд, яъне ба иқтисодиёт мерехт. тибқи пешгӯии иқтисодшиносон, интиқоли пули муҳоҷирон тақрибан то 40% камтар мешавад. ин метавонад боиси касри буҷаи кишварҳои Осиёи марказӣ гардад. набояд фаромӯш кард, агар муҳоҷироне ки дар Русия ҷойи корашонро аз даст доданд ба ватан баргарданд, ин як мушкили бузурги дигарро ба вуҷуд меорад. бекорӣ дар минтақа бо шиддат боло меравад. идома медиҳем. уфти рубл, сом ва сомониву тангаро низ аз пайи худ бурд. ин қобили дарк аст. Русия шарики асосии тиҷоратии кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад. бар асари таҳримҳое ки аз ҷониби ғарб ҷорӣ шуданд, Русия воридоти бузурги асъорро аз хориҷ аз даст дод. тавозуни пардохташ халалдор шуд ва ин билофосила ба ҳаҷми ҳисоббаробаркуниҳо бо кишварҳои Осиёи марказӣ таъсир расонд. бонкҳои маҳаллӣ воридоти муқаррариро аз даст доданд. бинобар ин пули миллӣ дар пайи рубл ба беқурбшавӣ шурӯъ кард. дар Осиёи марказӣ қурби $1 якбора боло рафт. чунин раванд ногузир боиси гарон шудани нархи молҳои воридотӣ ва сӯзишвориву равғанҳои молиданӣ гардид, ки мо онҳоро бо асъори амрикоӣ мехарем. дар баробари боло рафтани қурб нарх низ меафзояд. нигарониҳое вуҷуд дорад, ки таъминот бо озуқаворӣ низ мушкил мешавад. ҳукумати Русия содироти ғалла ба кишварҳои узви Иттиҳодияи Аврупоро то 30 июн ва содироти шакар берун аз Авросиёро то 31 август муваққатан манъ кард. Украина дар навбати худ ба Осиёи марказӣ маҳсулоти ғалладона ва нафт медиҳад. кишварҳои минтақа чӣ гуна ин хисоротро ҷуброн хоҳанд кард, ҳанӯз рӯшан нест. мақомот нақшаи дақиқе надоранд. ба далели афзоиши қурби $, сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ низ гарон мешавад. ин ба молҳои истеҳсоли маҳаллӣ, арзиши таъминоти моддиву техникӣ таъсир мерасонад ва дар натиҷа нархҳо дар мағозаҳои маъмулӣ баланд мераванд. ҳамчунин муҳим аст. тасаввур кунед, ки шумо бо $, қарз гирифтед, вале бо пули миллӣ даромад мегиред. кишварҳои Осиёи марказӣ маҳз ба ҳамин вазъият дучор шуданд. қарзҳои давлатӣ асосан бо $, пардохта мешаванд ва буҷаи ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби андозу дигар пардохтҳо бо пули миллӣ ташаккул меёбад. аз ин сабаб ҳукуматҳо бояд ба қарздиҳандагон аз хазина пули бештар бидиҳанд. савол ин аст, ки пулро аз куҷо бояд гирифт? коршиносони минтақавӣ якдилона бар ин назаранд, ки ҷанг дар Украина на танҳо ба иқтисод, балки ба суботи кишварҳои Осиёи марказӣ низ таъсири манфӣ мерасонад. аз ин рӯ барои сокинони Осиёи марказӣ донистани он ки воқеан дар Украинаи аз ҷиҳати ҷуғрофӣ дур, вале ба дил наздик чӣ рух дода истодааст, хеле муҳим аст.